Ассалому алайкум, бародарои ҷон, созои хубен, саломатитон хуба. Бародарои ҷон, ҳама каса якдонагӣ лайка мезанем ва подписаться, ҳатман колокольчик канала гирён мекунем. Илтимос, дастгирия фаромӯш накунем. Бародарои ҷон, имрӯз чӣ қадар ки мебинед, 4 мая, соат 12:13 ба вақти Москва ва 2:13 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо 1000 рубл, 1000 рубл. Бародарои ҷон, чӣ қадар ки мебинем, чӣ қадар ки мебинем, бародарои ҷон, 1000 рубл 189 сомону 69 дирам. Бародарои ҷон, ин як шокай. Бидроен, ҳатман бинен курса, 189 сомон. Хоҳиш мекунам, ҳама каса якдонагӣ лайка биҷиқед ва ҳатман дар канали мо подписаться кунед. Илтимос, бародаро, подписаться ро фаромӯш накунед, як дастгирӣ кунед, бачаҳои чайҷон.